Салом алейкум, салом алейкум. Безеб, безеб, салом, салом. Саломатим, настринам безеб. Тенҷам нестам. Шукр, шукр, раҳмат. Шукр, раҳмат. Биё монене, салом алейкум, ва алейкум салом. Дилам айдиню хунук шид. Ай ҳама ами мардуме ки бародар мегуфтам, ай ҳама хунук шид. Бовар ки салом алейкум, ва алейкум салом. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Биё монене, бовар кунед, ман ба хубии шуморо ҳама гапа мегуфтам. Ҳама дамҷа меги, бовар ки яхе очоям духтару занг мезананд, духтари ма хати чӣ кор дорӣ, мон чӣ хеле фора бигарда фоҳишагӣ мекуна. Родной акаш занг зада ҳами гапа гуфтеста. Ту ини вайда қарауле чӣ гапа, бовар кунед, ман наметавонам хеле дунёда зиндагӣ карда, и хеле мирда. Не Инстаграм дига дар кора, не Ютуб канал. Ва алейкум салом. Бовар ки як хелша родной додарш акаш занг зада гуфтеста ки хоҳари мамон чӣ хеле бигарда бигарда, кори ту набоша. Яхе очо занг задам, хел мега, оча занг зада мега ки духтари мада чӣ қараули ҳамун чизишда. Привет. Ма чӣ бугум, иқа ҷонканӣ, иқа таи гап дамондам. Яхе нара мусулмону мега мегирад тар чӣ гап гуфтеста. Ай бае, ай бае, бовар кунӣ, ай бае. Сози ҳама каса тинҷе, бовар кунед, даи бора ман дига гап ҳам назадам. Ман беномусӣ мардумда тоқат карда натонистам, баъзе мардумда. Модаре, модар занг задам хеле гуфтеста. Ман ба ӯ хотире ки гуфтам, чтобы камтар ҳамин чизо тоза шававу ҳаромӣ кам шава. Ай мумин, ай девонахона. Дига бовар кунеда мардум очаш занг зада мега ҳамин гапа. Ман дига чӣ бугум, яхе акои беномусш ҳамин гапа гуфт. Салом ша, ва алейкум салом. Рамадан чӣ хел бародар, сози тенҷи? Поверните направо. Хай топага раждат кунед, страницаро восстановить мекунад. Ҳамин короче ку борада ҷамъ мекунем, ҳамин чӣ кори мекунем, намекунем, ҳамин ман одамое ки мешиносам, ҳавайёро ҳидоя чи таклиф мекунам. Мақсад намозхон шава, хе тоза бигардан, ҳаромӣ накунад. Ладно. Ҳаромӣ мекунад, намекунад, публично накунад чи. Через 200 метров поверните направо. Акай родной додарш ҳамин хе занг мезанад, апаш ҳамин гапа мега, очаше, очаш ҳамин гапа мега. Ман дига вообще гап надорам ин мардумда. Чё говорит? Бахшиш занг зестан. Фестиваль «Ледовая Москва» в кругу семьи возвращается. Вас ждут загадки великих цивилизаций, каскад ледовых горок, жаркое африканское солнце в теплом шатре, уличный театр. Ладно, давай по-твоему поедем. С 29 декабря по 13 января. Толибов, чӣ битарсам? Метарсам, ай Алло. Бур. Салом алейкум, ва алейкум. Привет, привет. Салом алейкум, ва алейкум салом. Безеб нели. Бо янгатон ҷанг кеста ки наками кора. Янгатона занг зада духтаро ҷалб карда ки чизи мода қараула. Добрый вечер, шукрони Алло. Бовар кунед, дил майдони хунук шид, вообще корда сар корам намегирам. Охи бачаҳорам гап мезанем, бачаҳошам ҳам хеле бача аз рӯи ҳамин хе фоҳиша хеста мара занг зада. Чанд та инами рӯз 7 одам занг зад. Чизи вайда қарор мо чӣ ҷанг доред дар ҷа шумо? Чӣ гапа? Ана аки мегӯм иха роликҳои ҳаромӣ мекунам. Ку чӣ мешавад? Бу дар ин роликҳои ҳаромӣ шумо чӣ менависе? Мулогӣ нашид. Аки иха ҳаромӣ мекунам, мепартом. Духтарои кунилиш хати ана ами як чаласавод я беақлай ку садои умед хестай гап зада як муллое ки 2015 16 17 ку худоро навшинохтагия як калимаро медона, ад бисмиллоҳ аузубиллаҳро медона, тамом. Аммо чӣ мегуфта бошад? Салом алейкум. Алейкум салом. Формаи шайхиро мепӯшам, чандта бевара пешимда кунилиш мекунам. Хай тирс. Поверните налево. Гапҳои ҳаром гап мезанам, бемаънӣ. Нахе пула чошида, ай болош дам гирифта хоб мерам. Ку ман бинам ҳам чаламулло чӣ мегуфта бошад дар иам. Ҳам баномусҳош чӣ мегуфта бошад? Занг задан ку ай қафо, ай қафоям духтаро мегӯянд. Ладно. Духтар мада кордон наша. Поверните налево. Садои умед хеста хица. Ладно. Давай по-твоему поедем. Хица гарени мегира ку. Ин ай пага пага не ами адрузода чи. Через 200 метров поверните налево. Привет, привет. Бачо ами бизнес идеяра ма дальше больше мехапам кори хайра. Хайно бутши ҳаромиё заразит шида рафтестиян. Пага оқибатша мебинед. Шайх ами мақсадат конкретно чия бародар охи коро чӣ мешава? Ах нафаҳмидем ами тамошо. Поверните налево. Мақсади ма халқа ҷамъ кардан, якҷоя кардан, ана инамихе ҳаромӣ бемаънӣ фоҳишагиро кам кардан, инами чизо ай байн бирава ба ами ёру рафиқ бародари дружнигӣ шава. Ладно. Мақсади ма амиха Через 100 метров поверните направо. Хайждат кунед роликҳои ҳаромӣ инахи бемаънира мепартом. Муллои ҳаромзада инами муллое ки чаласаводанд ку хичона мулло мегиранд. Ҳаваю ку бине ку. Поверните направо. Комментарий мекунед. Худованд нигаҳбон, дар раҳмони Аллоҳ боше. Имрӯз консерт мерам, мезанам банг, ҳама чиро мезанам. Гуфти гапо. Гуфти ҳам муллои навбуромад ки Худо нигаҳбон. Бовар кунед ман дигар гап надорум беномусо. Яхе беномусо да гап надорум, як хелаш да. Не ки бачаҳое ки ба номусанд, Худованд ҳаматона инсоф бита. Не, видеои тенҷ тенҷ хеле чӣ мекунам, шӯхӣ мекунам. Ман нахудам хе паданалат.